вазири дохилии Эрон бо ишора ба мавҷи ҷадиди муҳоҷирати афғонистонҳо ба ин кишвар аз кишварҳои ҷаҳон хост ба Афғонистон кӯмак кунанд, то онҳо маҷбур нашаванд худро ба марзҳои Эрон бирасонанд. Аҳмади Воҳидӣ, вазири умури дохилии Эрон, ахиран дар баёнияе изҳор доштааст, дар сурате ки барои ҳалли буҳрони иқтисодии Афғонистон кӯмак нашавад, мавҷи тозаи муҳоҷирон на танҳо Эрон, балки кишварҳои аврупоиро низ таҳдид хоҳад кард. Иттилоъ додааст Спутник Афғонистон. Чаро кӯмак ба афғонистонҳо ҳамрасонаӣ намешавад? Чаро пулашон баста аст, дар ҳоле ки маҳз ин кӯмакҳо онҳоро дар он ҷо нигоҳ медорад, кӯмаке ки онҳо маҷбур нашаванд хона ва кошонаҳояшонро раҳо кунанд ва биёянд лаби марзҳо, гуфт вазири умури дохилии Эрон. ин мақомотдори эронӣ ҳамчунин таъид кард ки ҳазорон паноҳанда аз Афғонистон ҳамарӯза барои убури марзи Эрон талош доранд. мо рӯзона чанд ҳазор нафар муроҷиаткунанда дар марзҳои худамон бо Афғонистон дорем ва агар ин муҳоҷиратҳо дар Эрон боқӣ намонад, ба Туркия ва аз он ҷо ба кишварҳои аврупоӣ мераванд, афзуд вай. Эрон дар ҳоли ҳозир мезбони 3.5 миллион муҳоҷир аз Афғонистон аст ва бисёре аз афғонистонҳо пас аз омадани толибон ба сари қудрат дар моҳи августи соли равон талош доранд кишварашонро тарк намоянд.